об و ҳавои деҳоти ворухи шаҳри Исфара имкон медиҳад, ки моҳипарварӣ дар ин мавзеъ боз ҳам рушд ёбад. фаъолияти чандин солаи соҳибкор Баҳодур Сангинов дар соҳаи моҳипарварӣ шаҳодати гуфтаҳои боло аст. хоҷагии моҳипарварӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ифтихор воқеъ дар деҳоти ворухи шаҳри Исфара чанд сол пеш бо ташаббуси соҳибкор Баҳодур Сангинов дар заминҳои бекорхобидаи соҳили дарё ташкил гарда буд. имрӯз майдони ҳавзҳои моҳипарварӣ нисбат ба солҳои қаблӣ зиёд ва фаъолияти ҷамъият назаррас гардааст. ба назари мутахассисон моҳипарварӣ аз ҳар нафар сабру таҳаммули зиёдро талаб мекунад. ин соҳаи заҳматталаб манфиати бештар низ бахшида метавонад. дар ин заминаҳое ки мо истодем бекорхобида буд, мо дастури ҷаноби онро ба пеш гирифта ҳамин ҷойҳо обод карда ҳавзҳои моҳипарварӣ ташкил намудем. 4 сол боз мешавад ки дар ин ҷо мо фаъолият дорем. солҳои аввал сал мушкилтар буд. дар ин ҷо моҳии мо асосӣ моҳии гулмоҳӣ парвариш дорем, барои он ки об тоза, оби хунук ҳамин мувофиқат мекунад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ифтихор барои сайди моҳӣ ва истироҳату фароғати меҳмонони дохилу хориҷ шароити муносиб фароҳам оварда шудааст. ҳамзамон заминҳои ҳудуди хоҷагӣ самаранок истифода гардида дарахтони шинондашуда самар медиҳанд. дар назар аст, ки барои боз ҳам рушд бахшидани соҳаи моҳипарварӣ, ҷалби сайёҳон ба деҳоти ворух ва бо ин васила саҳм гузоштан дар рушди соҳаи сайёҳӣ дар ҳудуди хоҷагии моҳипарварӣ инфраструктури муҳим бунёд ва шароити беҳтар фароҳам оварда мешавад. хоҷагии моҳипарварӣ Баҳодур Сангинов чанд сол пеш дар соҳили дарёи Исфара ташкил гарда буд. имрӯз соҳибкор мегӯяд, ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сол аз сол майдони ҳавзҳои моҳипарвариро васеъ менамояд. таҷрибаи хоҷагии моҳипарварӣ дар деҳоти ворух нишон медиҳад, ки парвариши нави гулмоҳӣ дар ин минтақа мувофиқи мақсад аст. роҳбарияти хоҷагии моҳипарварӣ дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вобаста ба рушди моҳипарварӣ сармашқи кори худ намуда, барои ноил гардидан ба дастовардҳои бештар талош намуда истоданд. дар ин замина дар хоҷагии моҳипарварӣ дар заминҳои қаблан бекорхобидаи қамишзор ҳавзҳои нав дар масоҳати ним гектар бунёд гардида, дар он марҳила ба марҳила парвариши моҳӣ ба роҳ монда мешавад. бо мутахассисои соҳаи моҳипарварӣ ҳамкорӣ кардем, омӯхтем. мо ин моҳичое ки ҳозир дар ҷо истодааст, мо худи аз худашон гирифта аз худашон бароварем. давлати ҳукумат шароитҳои навкардасоти ҳам ёрдамои заминаҳое додан. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки мо бисёр дастгирӣ мекунем моҳипарварӣ. мусаллам аст, ки моҳипарварӣ аз бахшҳои сердаромад ба шумор рафта обу иқлими Тоҷикистон барои пешрафти ин соҳа мусоид дониста мешавад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ташаббусҳои соҳибкорону хоҷагиҳои моҳипарвариро дар мавриди такон бахшидан ба рушди соҳа ҳамеша дастгирӣ мекунад. ҳамин аст, ки дар шаҳру ноҳияҳо шумораи хоҷагиҳои моҳипарвар зиёд ва ҳаҷми истеҳсоли гӯшти парҳезии моҳӣ сол аз сол бештар мегардад.